салом, як хабар. Тоҷикистон ният дорад аз чин интернет ворид кунад. аллакай корҳои насбу васли симчӯбу ноқилҳо барои бунёди хатти интиқолии интернет оғоз гардидааст. ин лоиҳаро Тоҷик Телеком татбиқ менамояд. Ба ибрози масъулини ин ниҳод, интиқоли интернет аз чин барои афзун кардани иқтидори канали интернет, коҳиши нарх ва афзоиши суръати он дар Тоҷикистон кӯмак менамояд. то имрӯз 108 километр хатҳои оптикӣ ва симчӯбҳо дар ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳӣ ва Дарвоз насб шуданд ва дар назар аст ки соли оянда то сарҳади Чин расонида шаванд. бояд гуфт ки сокинони Тоҷикистон ҳама рӯза аз нархи баланди интернет ва суръати пасти он дар кишвар шикоят менамоянд. аз рӯи радабандии арзиши интернети мобилӣ дар соли 2024 ки онро Global Relocate таҳия кардааст, Тоҷикистон дар байни 238 кишвар дар синаи 142 қарор гирифтааст. аз Mobile миллионро гир бурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо арзиши 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. Mobile роҳи ту ба сӯи миллион як қадам аст. хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.